дар паи борони сахт дасти кам ба 3 деҳаи ноҳияи деваштич сел омада ва роҳу гузаргоҳҳоро хароб кардааст. Ин ҳодисаи табиӣ тақрибан нисфи рӯзи 20 июн рух додааст. чандин сокинон бо фиристодани аксу навор ба радиои озодӣ хабар доданд, ки бар асари сел роҳи асосии деҳаи метк баста шуда, деҳаи басманда ва дархони ноҳияи деваштич хисороти молӣ дидааст. танҳо дар деҳаи метк бештар аз 4000 нафар одамон зиндагӣ мекунанд ва деҳаҳои дигари осебдида аз сераҳолитарин минтақа дар ин ноҳия ҳастанд. сел дар деҳаи басманда тақрибан 3 соат давом кардааст. ҷӯйборҳои деҳаро хароб намуда ва эҳтимол киштзорҳо чанд рӯз беобёрӣ мемонанд, навиштаанд корбарон. олимхон сафолов, сардори идораи ҳолатҳои фавқулодда дар ин ноҳия, дар тасдиқи ин ҳолат гуфт, ки то ҳол талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст ва бештар зарари молӣ ба мушоҳида мерасад. гуфта мешавад, ки ғайри роҳу пулҳо эҳтимол заминҳои кишоварзӣ ҳам осеб дидаанд. масъулони ин ниҳод мегӯянд, дар зудтарин ҳолат дар паи гардиши хона ба хона зарарро муайян мекунанд. вале аз аксу наворҳое ки корбарон аз ин минтақа фиристоданд дида мешавад, ки сел ба имороту манзилҳо низ таъсир расондааст. онҳо барои ҳифзи молу чорвои худ ба берун баромадаанд. ноҳияи деваштич асосан дар байни кӯҳу дара ҷойгир шуда, минтақаи осебпазир аз омадани селу ярч дониста мешавад. ин ноҳия дар 300 километрии пойтахт қарор дорад. 3 ҳафта пеш чунин як сели азим ба ҷамоати пунуку ашти ноҳияи ашт омада якчанд километр роҳҳоро вайрон карда ва пулу манзилҳоро хароб карда буд. мақомоти кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мегӯянд, дар паи бориши пуршиддат эҳтимол боз обҳо аз кӯҳҳо ба минтақаҳои аҳолинишин ҷорӣ шуда бедодгариҳо кунанд. зараре ки ҳамасола аз ҳисоби рух додани офатҳои табиӣ аз ҷумла селхезиҳо ба вуҷуд меоянд, марзи миллионҳо сомониро убур мекунад. фарзон муҳаммадӣ, радиои озодӣ, ноҳияи деваштич.